хабари афзоиши нархи хизматрасониҳои ширкати Айрес ки масъули нигаҳдории роҳи Душанбе Чаноқ аст, ронандаҳоро нигарон кардааст. Ин ширкат бо нашри як хабарномаи расмӣ гуфтааст, ҳукумат пешниҳоди онҳоро барои боло бурдани нархи хизматрасонӣ қабул кард. Он аз 1 январи соли оянда ба иҷро медарояд. Тасмиме ки ба қавли ронандаҳо мушкили онҳоро бештар мекунад. Масалан мо ҳаминҷо то Хуҷанд равем 55 сомон тарозу пулимон мешавад. То гуфтесиам ки мақсад аз якум қимат мешавад, ҳавайда камтарак мода душвор мешавад. Барои клиент мебиям мо клиента 200 мегем ва намефаҳмам оя. Мақсад то кило агар мо ҳам қимат кинем акан. Мода туғри намегира ухи. бархе ронандаҳо бар инанд ки сифати роҳ дар муқоиса ба солҳои пеш беҳтар шудааст ва онҳо низ корҳои ширкати Айресро мебинанд, вале қимати нархномаҳо нигаронкунанда аст. Солҳои пеш азобе ки ё дар инҷа буд дар ягон ҷо набуд. ҳозир рана шукри худо ҳамаш хуб аст. Не ки анаминоро бардора роҳ атлично, мо ҳеч намегӯем. Сумша метем, мерем мебием, қимат шуд монда фарқаш нест. Мо мегирем нархаку мебардорем, ҳамин халқи бечоранда мефурӯхтам. ронандаҳо таъкид намуданд ки масъалаи тасмими афзоиши хизматрасониҳои ширкати Айрес бозбинӣ шавад ё харҷҳои дигари онҳо барои мусофиркашонӣ кам карда шавад. налог меспорем, лицензи дорем, пули намеспорем, пули путёвка меспорем, патент меспорем, баллон мехарем, масла мехарем. Ҳамин расходҳоро мо агар ҳисоб кунем барои мо ҳеч намешавад. дар нархномаи ширкат дида мешавад ки афзоиши нархҳо аз 50 то 70% пешбинӣ шудааст. аз намояндагони ширкати Айрес касе ҳозир нашуд ки дар рӯ ба рӯи дурбини радиои озодӣ суҳбат кунад. Онҳо таъкид намуданд ки мавқеи расмии онҳоро аз хабарномаи расмияшон ки нашр кардаанд метавон дарёфт кард. намояндагони ширкат далели афзоиши нархи хизматрасониашонро ба паёмадҳои буҳрони ҷаҳонии молиявии солҳои ахир рабт дода мегӯянд. буҳрони молӣ дар баробари дигар субъектҳо ба фаъолияти филиали ширкат низ таъсири манфӣ расонида истодааст. дар хабарномаи расмии ин ширкат гуфта шудааст ки тамоми техникаву таҷҳизотро аз хориҷи кишвар бо доллари амрикоӣ мехаранд ва беқубур шудани пули миллӣ нисбат ба доллари амрикоӣ вазъро дигар кардааст ва ширкат маоши беш аз 800 корманди худро боло бурда наметавонад. иқтисоддонҳо бар ин назаранд ки афзоиши нархномаҳо аз сӯи ширкати Айрес ба табодули молу коло, афзоиши нархи молу маҳсулот низ дар бозорҳо таъсир мегузорад. ширкати Айрес ки мутасаддии нигоҳубин ва ҷамъоварии пул дар роҳи Душанбе Чаноқ аст, соли 2009 дар минтақаи офшории Вирҷинияи Бритониё сабти ном шудааст. моликони асосии ширкат то ба ҳол барои ҷомеаи Тоҷикистон рӯшан нест ва чунин норӯшанӣ борҳо мавриди интиқодҳо қарор гирифтааст.